Кӯмактон лозим нест. Кӯмактон гуфтанд, гуфтанд, ки хай, мо ҳозирашда камтарак шароит мусозай, бо ягон одами муҳтоҷатие не, ки ман хоҳиш мекунам, ки ҳами барод мо овардем, дидем, дидем, ки муҳтоҷам набудан, занг задагиян, не ки овардем, ноумед накардем, додемшун. Не ки мо мегӯм, ки бо мегӯм, ки занг зане, ҳаминет муҳтоҷе, ҳаминет ки муҳтоҷе, муҳтоҷ, ҳами падар модаре ки ҳоҷат, хай, худут медонӣ, ҳами дилда муҳтоҷ бошӣ, занг зан, иншоалло меорем, ака, меорем. Ина рӯзи якуми рӯза, дуюми рӯза, имрӯз чандуми рӯза шид? Ина ҳар рӯз, ҳар рӯз ҳами 80 одам, 70 одам, 100 одам, 100 хоҷагӣ дода истодем. Ина мо дар ҳамҷа Ютуб да дидагие, ки камакак нестай. Иншоалло хеле чиз ҳастай, хеле чиз ҳастай, барои чанд одама иншоалло мераса, дар чанд вақт мераса, худо хоҳад. Боз занг задем як хел одаморо, мегӯем, ки ина мо омадем, мегӯянд, ки мо уже гирифтем. Вақте ки занг мезананд, уҷа ҳамо одаме ки шогирде ки ҳамо вай мекуна, запись мекуна, ҳамо одам сразу бо менависа, фаҳмидӣ? Мана мисол, ина мошине ки мо бор кардем, Газел ин овард, бо дига Газел рафт, бо дига мошин рафт. Ҳамо одам занг зад, гуфтем, ки ина мо омадем, адреси чӣ буд?